پگاه عید بوده خونه بیایید. با تخ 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 گفتم مرا بیزار نکنید. چیزی که دادندونه همون را بگیرید. فهمیده نه؟ خیر бардурои азиз, салом алейкум. Ҳанама Сауду ТВ барандаи имрӯза арсикола задагӣ камтара гувозош гирифтагии адисони азиз хавотир нашен ҳаму баранда хидш гап зесай. имрӯз 15 июни соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ чхеле ки дар экран айсагиам. Бардурои азиз, дар имрӯза видео Opel Ana Caravan, Opel Sedan, Toyota Belta, Ana Daewoo Lacetti, Toyota Vitz, Nissan Maxima, VAZ 21099, Opel Astra G, Hyundai Solaris ва Opel Хечивег астаи. Фақат бардурои азиз мошинои арзон барои шуморо тайёр кардагие. ай ҳамат хоҳиш мекунем як дона лайкира бишхен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, дар канал подписатсия кунед. ана ки бардурои азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, Opel Caravan будай, соли баромадаш 1994, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. Мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. Хоб, 2 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи, балонош 80%, хадавоиш созай, краскаш ҳам созай. Рулаш бардурои азиз гидравлика будай. Гӯш кардесен бардурои азиз, рулаш гидравликай, солаш 94, 2 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, Savxozi 1, нархи мошин 20000 сомонӣ. хуб, дӯстони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. ана дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузефи Sedan, соли баромадаш 1993 сол будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, рангаш мокри асфал гуфтагиай, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагие ки ана 4 та балони нав задагӣ, срочни фурӯшӣ будаи. бардурои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин чхеле ки дар рӯи экран нависагиам, нархи мошин бардурои азиз 17000 сомонӣ. марҳамат, номери телефонош аст, харидори аниқ занг бизанед, маслиҳат кунед. бардурои азиз, касе тамошо кардесен, як дона лайкира бичхен ва битонен ҳамин видеора падилит сакнен дига ватсапода. бардурои азиз, ин мошино десен беҳад мошинои хубан, кам расходан, мумкин бисёрат бидонен. Toyota Belta мебошад, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин ва газ будай. мотораш 1.1 бардурои азиз, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, состояниш беҳтаринай, 4 та балони нав задагӣ. хуб, дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомонӣ. Toyota Belta, дӯстони азиз, 2010 сол, 55000 сомонӣ. номери телефонош аст бардурои азиз, касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, масъалаи сумишқатӣ бо як камтар арзон мекунад. хуб, бардурои азиз, ана дар видеои пешина бисёрат ана Daewoo Lacetti гуфта будем. марҳамат, ина гӯш кунед дӯстони азиз, нархш арзонаи Lacetti-ра. хуб, чхеле ки гуфтем, Daewoo Lacetti соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. ва объем мотораш 1.6 литра, коробкаш автомат. дӯстони азиз, соҳиби мошин маълумот додагие ки салом алейкум бародаро, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска талаб мебошад камтар, коробкаш 100% нав, збор мотор кардагие мега. маслаш ҳам нав будай, аккумулятораш нав, 4 та балони нав задагӣ. мошин ягон камбудӣ надоштаи. танҳо дӯстони азиз, ҳуҷҷат надоштаи тамом. ана мошина хариден, фақат ҳуҷҷат мекунед, мақсад форатон як краска мекунед, на форатон ҳам хелай мекунед, мегарден. бардурои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28000 сомонӣ. маълумотша дар бар экран нависагиам, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед, маслиҳат кунед, я ҳуҷҷат мекунед, тамом. бо як таи дига мошини арзони камрасход бардурои азиз барои тамошобинони канали Сауду ТВ реклама кардесем. дӯстони азиз, мумкин бисёрат бидонен, Toyota Vitz соли баромадаш 2011, мисол бо дора солои кӯҳна, и солои навтаршай 2011. сӯзишвориш бензинай дӯстони азиз, мотораш 1.1, и мақсад 1.1 мотораш уха газам дар кор намешавад барое ки камрасходай. коробкаш автомат.
соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Барои маълумоти бештар дӯстони азиз номери телефонаш аст, боз хайр мисол занг зада маълумоти иловагӣ яъне ки маълумоти пурра мегирен. мошин дар душанбе нархи мошин 56000 сомонӣ. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. Бо раҳмат мегӯям барои дастгиритон. дар комментариям чӣ мошине ки дар кора бинависем. хуб, бардури азиз, Nissan Maxima солаш 2005, судишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 3, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додия ки мошин тоза, краскаш нав кардагӣ буда, мотор, коробка, рулавой, кондитсионер 100% кор мекунад. гази Евро 4 дора, ҳуҷҷатош то моҳи октябра. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 38000 сомонӣ арзон мешавад. алишам мешавад ба ягон мошине ки коробкаш автомат боша. ин мошин коробкаш механикае, ягон мошине ки коробкаш автомат боша алиш мекуна мега. хуб, бардурои азиз, бисёри бардурои мо ҳам мошинои чӣ хел бигӯям, мошинои молодёжни ҳам дӯст медоранд. мисол мошинои молодёжни, мошинои союзӣ. хуб, ваз 21099, соли баромадаш 2000, судишвориш бензин газ кор мекардай, мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додия ки срочно мошини фурӯшӣ, харидори аниқ занг бизанен, беҳуда занг назанен гуфтагия, фақат харидори аниқ занг бизанен. хуб, дӯстони азиз, масъалаи ҳуҷҷатош қатӣ, ҳуҷҷатош будшидагӣ будае. хай, бардури азиз, расчётона мегирен, мақсад мошина хариден, ҳуҷҷат мекунен, баҳай мекунен. мошин бардури азиз дар ноҳияи Хуросон нархи мошин 9000 сомонӣ. илтимос кардагие ки журналисто занг назанен, яъне ки харидори аниқ занг бизанен ша. бардури азиз, тамошо карда бошен, бо як мошини вагони дигара реклама мекунем. Opel Astra G, солаш 2001, судишвориш бензин, кузов универсал чхелек десен, мотораш 1.6, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот додия ки срочно мошини вагонияй умуман дар Тоҷикистон гаштагӣ нестай, мотор, коробка, ходовоиш 100% будай, катализаторош ҳам бардури азиз ҳастай. хуб, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 57000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтам, коробкаш автомат аст. дӯстони азиз, мақсад коробкаш автомат бо мисол дарини шаҳр да бигардем беҳад хубай. дар шаҳри Душанбе 57000 сомон нархш будай. харидори аниқ занг бизанем. бардурои азиз, Hyundai Solaris, соли баромадаш 2013, судишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та баллони навзадагӣ, кондитсионераш кор мекунад, коробкаш созай, моторшам созай. дӯстони азиз, мошин айни ҳол дар ширкати 3333 кор мекунад. литсензия то 2028 дорад. срочни сумму дар кора, харидори конкретни боша, занг бизана, бо муомила мекунем мега. хуб, бардурои азиз, мошин қарор доштаи дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 59000 сомонӣ. солаш 2013, бардурои азиз, нархи мошин 59000 сомон. харидори конкретни занг бизанем. бардурои азиз, Opel Astra F дар кузофи хечибек, соли баромадаш 1995, судишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додия ки илтимос кардагие ки беҳуда занг назанен, камтар мақсад зарур мондагием, барои ҳамо фурӯхтесем. иншоалло ки мошини хубай мега, мошини хизматия. дӯстони азиз, мақсад касе бигира, мошин хизмат мекардае, мақсад ягон камбудӣ надора. фақат илтимос кардагие ки харидори аниқ занг бизанем. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нархи мошин 22000 сомонӣ. 22000 сомон. бардурои азиз, мошин тайёра. дӯстони азиз, фақат мегирен, ҳай мекунен, харидори аниқ занг бизанем. ханам хеле бачаҳои ча, ибад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза, қариб бигӯям ки навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. бардурои азиз, канали Сауду ТЖ дар хонаҳои фурӯшӣ мепартоем. дар ин канал мошинҳои фурӯшӣ бидуроен кам-кам у каналам ин каналам дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, хай имрӯза ки арсикулаи хиника задагӣ дига бовар ки
ба зур гап задесем. Кам бо ана байни видео да шухиам мекунем, вале мисол ана видеоҳои ҷолиб, видеоҳои нав ва наволи ай пеша барои бадруи азиз подписатсия дона лайки бепла бижихен. Ине номерои ма ягон чи реклама дошта бошен, барои реклама дар мо рӯй кунен. Ва бардруи азиз, як бародар канали хича реклама мекуна, касе хоҳишмандем бадруи каналишда подписатсия кунен, дастгириш кунен. Салом алейкум бародаро, апа хоҳарам ками бардури телефони бақват гирифтаги бародаро. Бародарои ғариб агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро канал дорум, подписатсия кунен, лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бирем бародаро алиши болуштум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо да сафка бесплатна лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро да сафка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро лайкора бизане видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 97 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари лобой хе телефон бародаро дорем лайкора бизане видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки каде мақсад TikTok дорен YouTube надорен YouTube да телефон тиҷе биза YouTube да бародаро канал дорем да YouTube телефон тиҷе YouTube да телефон де точка бизане бародаро точка бизане YouTube да канал дорем телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапак не тоҷик боши лайк абза телефон бишкана пешакастмон телефон хариби бардар дар панаи худо боши.